Шарипов Шаҳбоз Шон МС 18 январи соли 1991 дар деҳаи Танобшии ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон ба дунё омадааст. Аз соли 1993 то ҳол ӯ истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе мебошад. Дар оила фарзанди калонӣ буда, соҳиби падар, модар ва додар аст. Як бародар ва як апаву як хоҳараш аз олами ҳастӣ чашм пӯшиданд. Очаҷон, пир шидӣ, қоматакат зада хам. Чӣ бате имрӯз иқи, чӣ ба имрӯз мехрад ғам. Хай мара ай даст додӣ, хай ма рафтам ай олам, неки дар барат ҳастаку додари, хоҳари, апам. Соли 1997, яъне дар синни 6-солагӣ, ба мактаби рақами 37 ба синфи якум қадам монд ва дар он мактаб то синфи 9 таҳсили худро идома дод. Баъд аз хатми синфи 9 дар омӯзишгоҳи рақами 66 3 соли дигар таҳсил карда, баъд аз хатми омӯзишгоҳ ба Донишкадаи технологияи инноватсионӣ ва коммуникатсионии Тоҷикистон ҳуҷҷатҳояшро барои таҳсил супорид. Дар он ҷо ҳамагӣ як сол таҳсил намуд ва ҳангоме ки ба курси дуюм қадам монд, донишкадаи мазкурро бастанд. Баъдан ҳуҷҷатҳояшро барои интиқол ба Донишгоҳи технологияи Тоҷикистон ба Вазорати маорифи Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуд. Айни ҳол, яъне дар соли 2012, донишҷӯи Донишгоҳи технологияи Тоҷикистон мебошад ва ҷойи кори ҳозираи худро махфӣ медорад, чунки машғулияти интихобкардааш, яъне реп, ба ихтисоси ӯ алоқамандӣ надорад. Сар кардани реп барои ӯ аз рӯи ҳавас набуд. Чӣ тавре ки худи ӯ мегӯяд, ҳамсинфаш Беҳрӯз бо лақаби Беска аввалин маротиба аз кӯчаи Маяковский барои хондани реп шурӯъ намуд ва Шон МС аввалин маротиба бо Беска ба хондани реп машғул шуд. Репи аввали ӯ дар бораи мактабе, ки худи ӯ мехонд, ва баъдан ҳамкории аввали худро бо Акмал Ҷумаев, ки машҳур бо номи Аки мебошад, оғоз намуд. Аввалин суруде, ки Шон МС дар студия хонда буд, ин суруди «Духтарак ҷунбон» буд. Духтарак ҷунбон, дунё ғаниматтай. Ҷумон ки МС Шон мафтуни танаттай. Ҷумон пеши барта собунест, ки ов шава. Ҷумон ки бачакон ба монанди гов шава. Духтарак ҷунбон, дунё ғанимат. Ки соли 2008 онро пешкаши ҳаводорони реп намуд ва баъдан ҳамкории худро бо Давлатёр, ки онро Шаман мешиносанд, идома дод. Онҳо ба хулосае омаданд, ки як гурӯҳ ташкил диҳанд ва дар ин пеша ба онҳо боз каси дигар лозим буд. Онҳо ба як ҳамсинфи Шаман муроҷиат карданд, ки он ҳам Шариф буд, ки ӯ бо лақаби Шара маъруф аст. Дар ин гурӯҳ боз яке аз ситораҳои репи тоҷик, ки ҳозир бо номи Скал машҳур аст, дохил шуда буд, ки он замон ӯро ба унвони Брайн мешинохтанд. Онҳо гурӯҳи худро бо номи МП Клан ташкил доданд, аммо мутаассифона дар давоми фаъолият Брайн аз гурӯҳи МП Клан ва ё Новые племена рафт ва онҳо се нафар монданд. Аввалин маротиба соли 2009 Шаҳбозро Акмал Ҷумаев, яъне Аки, рӯи саҳна баровард. Духтарак ҷунбон, дунё ғаниматтай. Ҷумон ки МС Шон мафтуни танаттай. Ҷумон пеши барта собунест, ки Дар соли 2010 Шара ба фаъолияти реп нуқтаи худро монд. Шаман ба Москав сафар кард. Шон МС боз як гурӯҳи васеътар, яъне лейблро бо номи НАТО Продакшн. Миллати ман, халқи тоҷики ман. Ки дар он бисёр нафарҳо, аз ҷумла Сайрис, Феджон, Начтач, Немо МС, Йога, Кома, Шейди ва дигар реперҳо буданд. Мутаассифона, бо баъзе сабабҳои номаълум фаъолияти гурӯҳи НАТО Продакшн низ барҳам хӯрд. Айни ҳол Шон МС намедонад, ки НАТО Продакшн аз кист ва дар ӯ кӣ роҳбар асту кӣ ӯро истифода мебарад. Ҳоло бошад, Шон МС дар гурӯҳи ҷадидон аст, ки онҳо се нафаранд: худи Шон МС ва Абдураҳим, ки машҳур бо лақаби Аббо, ва Ҷаҳонгир, ки шумо ӯро бо номи Ванҷӣ мешиносед. Ин сурудҳое, ки имрӯз шумо аз забони Шон МС мешунавед, аз ҳаёти пур аз дарду ғам, ки гӯё ӯ модарашро аз даст додааст, инҳо ҳама бофтаҳое ҳастанд, ки ба ҳаёти шахсии ӯ тааллуқ надоранд. Чабадро дар хоб мерам хонаҳо пахан. Дар кӯча ғалтидагӣ, зани навш соҳиби хона ва дар катагӣ. Хоҳарчама зада сир кард, мега бесоҳиби ту. Э, ҳаром накаш муоша сарте, маеб соҳиби ӯ. Акаҷон гуфта давид, қучоқим кадак хоҳарчамева. Бихеза, пашми танам, зани нави пахан. Шон МС саҳнаи репро ҳамчун саҳнаи театр медонаду худро ҳунарманди ин саҳна ва бо нақшҳои гуногун рӯи саҳна меояд. Дар ояндаи наздик боз нақшаҳои зиёд дорад, ки яке аз онҳо албом ба номи «Модар» аст ва рӯзҳои наздик дар сомонаи ӯ бо ёрии Дилҷон Продакшн як категорияи нав бо номи «Видеоответ» илова мегардад. Барои бо Шон МС ҳамсӯҳбат шудан метавонед ба телефони 501 06 57 28 занг зада муроҷиат намоед ё ба почтаи электронии ӯ shon.mc@mail.ru мактубҳоятонро фиристед. Ва дар охир гуфтанем, ки тамоми маълумоту сурудҳои нави ӯро аз сомонаи www.shon-mc.com дастрас намуда метавонед.